ҳаминак рӯзи сеюм аст ки дар шаҳри душанбе даври ниҳоии фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2021 ҷараён дорад. Дар ин майдони рақобат ҳамарӯза намояндагони шаҳру ноҳияҳои кишвар иштирок намуда ҳунару маҳорати худро пешниҳод менамоянд. яке аз аввалин номинатсияҳои фестивали мазкур намоиши ҳунарҳои мардумӣ буда имкон медиҳад ки комёбиҳои фарҳангу ҳунари ҳар минтақаи мамлакат бо тобишҳои рангини он манзури тамошобинон гардонида шавад. чун дар ин рӯз ҳунармандону ҳаваскорони ноҳияи хуросони вилояти хатлон бо ноҳияи варзоб рақобат доштанд, яке аз дигаре бо пешниҳоди номинатсияҳои дар озмун муайян гардида шеъру суруд, бадиҳахонӣ, намоиши либосҳои миллӣ ва амсоли инро бо тарзу усулҳои ба озмун хос манзури тамошобинону аъзои ҳакамон намуданд. имрӯз ҳунармандони ноҳияи варзоб тамоми ҳунарҳои дастии худашонро барои тамошобинон пешниҳод намуда истодаанд ва дигар бахшҳои озмуни ҷумҳуриявии Андалеб 2021 ки аз бахшҳои навозандагӣ, сарояндагӣ, рақси умумӣ, рақси яка ва саҳнача ва дигарҳо иборат мебошад, ҳунармандони ноҳияи варзоб кӯшиш менамоянд ки фаъолона иштирок намуда сазовори холҳои муайян гарданд. ҳадаф аз баргузории фестивал озмун намоиш додани дастовардҳои ҳунарию фарҳангии 30 соли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳунарҳои мардумӣ буда иқдоми хуб барои дарёфти чеҳраҳо бо диду нигоҳи нав мебошад. муҳтавои шеъру сурудҳои дастаҳои ҳунарӣ ки ба озмун пешниҳод гардиданд ба мавзӯъҳои истиқлоли давлатӣ, меҳру муҳаббат нисбат ба ватан, инъикоси рӯҳияи хештаншиносӣ, ватандорӣ, тарғиби ҳунарҳои мардумӣ, ваҳдату ягонагӣ равона гардида буд, аз ҷониби ҳакамон хуб пазируфта шуда баҳогузорӣ гардиданд. даври ниҳоии фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2021 то 15 августи моҳи равон идома ёфта бо намоиши гулчини барномаҳои ҳунарии ҳамаи шаҳру навоҳӣ ҷамъбаст мегардад. ба ғолибони Андалеб 2021 аз ҷониби вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон мукофотҳои пулӣ супорида мешаванд.